зангат мезанам ва ман интизори занги телефони ту будам. фурсат наёфтам, бубахш. фурсат? дар 2 моҳ? ту оё медонӣ чӣ қадр шабҳоро ба хотири шунидани садои ту ба бедорӣ рӯз кардам? медонам. чиро медонӣ? муҳаббати туро ки сазовораш нестам. чаро кӯтоҳ ҳарф мезанӣ? намефаҳмам. дурии роҳ ишқи моро кӯтаҳ кардааст. маро интизор нашав ва шояд ба наздат наоям. ҷонам, шояд ин гуноҳи ту набошад, гуноҳи ман бошад ки ба ту бедил дил бастам, вале пушаймон нестам. зеро дар қалбам бовафо будам, ҳар он чӣ ки мегуфтам мекардам. ту маро ву оғӯши гарми маро фаромӯш кардӣ, оғӯши дигаре рафтӣ. туро касе ба мисли ман дӯст дошта наметавонад. ба ҳарфи дили ғамнокам гӯш кун, рӯзе пушаймон мешавӣ. вале ин кӯлба дигар ҷои ту нест ва нахоҳад шуд. дигар исматро ба забон овардан намехоҳам. шаби туят маро карди фаромӯш, шудӣ бо дигари охир ҳамогӯш. ба мисли ман касе дӯстат надорад, макун ҳарфи маро асло фаромӯш. медонам бароят ҳеҷ кас нестам, аммо хоҳиш мекунам фаромӯш насоз ки ту бароям ҳама касӣ. охир хаёлҳои ширинат маро водор месозад умед ба фардои зиндагии дурӯғ бубандам. намедонам чаро дӯстат медорам. аҷиб аст охир. бубин боре ҳам ёд надорам маро бо лаҳни ширин садо карда бошӣ, боре ҳам сухани ширинам нагуфтаӣ. набуд лаҳзае ки навозишам кардӣ. пас чаро дӯстат медорам? гоҳо мешавад лаҳзае ки тасмим мегирам дӯстат намедорам. хаёлҳои зиёд гирди назарам чарх мезанад. наход нафаре ки ҳаддиақал боре ҳам ёдаш намеоям, барояш ҳеҷ аҳамияте надорад ман киям, боз дӯсташ медорам. на, ӯ дигар баром ҳеҷ кас нест. ман ӯро намешиносам. вале афсӯс, боз ҳам афсӯс ки қалбамро фиреб дода наметавонам. намехоҳам бештар аз ин азият бикашам. ба худо намехоҳам. ман хеле зиёд метарсам ки дар нимароҳи зиндагонӣ бо ин урфу одатам сахт ҳайрон мешавам ва баъд аз чандин рӯзу соати бо ҳам нишастанҳо дареху дур мемонам аз шоҳроҳи ту. боз туро аз дурҳои дур ёд меорам. боз ба ёди ҳусни нотакрорат такрор ба такрор хоҳам сохт. тасаллои дилам ана ҳамон роҳу расми ту бо беқарорӣ роҳ поидан аст. то боқӣ будани нафасам хостгори фаромӯш карданат нестам, гарчанде дуре аз назарам. суханҳое аз забони ширадорат шунидаам, ҳар лаҳза гӯшу қалбамро навозиш мекунад. агар умри дубора аз файзи дидорат худованд бубахшадам, хеле ниёз доштам чашмонамро муқобили чашмонат нигаҳ дорам, то лаҳзаи ҷисму рӯҳам ором гардад. ман то охирин нафасам домангири тақдирам. чаро маро ба ҷои он нафаре ки дӯсташ медорӣ намофарид? чаро охир? чаро? аз фарҷом метарсам, ба худо метарсам. нохуни тақдирро набояд гузошт ки тори сози моро канда кунад. медонам ки хеле сахт аст дар нимараҳ роҳи ноҳамворро тай кардан, аммо чӣ аҳамият дорад ки фасли назарамо рӯи баҳорро намебинад? охир чаро мегузорем ки ба рӯи раҳи мо хору хас рӯяд? чаро болу парамонро аз қафас берун намесозем? чаро доираи умри дурӯғро бо вуҷуди дурӯғ буданаш танг нигаҳ медорем? чаро дар шасти ҳиллаву найранг моро доштад? ҷонам, мегӯянд инсон бехато намешавад. бале, ман ҳам хато кардаму дили туро шикастам. имрӯз ба он корҳое аз сар гузарондем аз ту бахшиш мепурсам. илтимос онҳоро аз хотират дур кун ва маро бубахш. хоҳиш мекунам
ба назди дили танҳоям баргард ки ин дили девонаам то ҳоло туро дӯст медораду бо ту будан мехоҳад. ба набуданат ин дили пораамро имтиҳон накун ки тоқати супоридани ин имтиҳонро надорад. илтимос ҷонам, биёву ин дили ғамзадаро бо як лабханди ширинат шод бигардон ки дигар намехоҳад бидуни ту зиндагӣ кунад. алвидо ҷони ширинам, интизор мешавам.